салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарон. Ин ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. ҳамеша танҳисият худо бурда бошед. ҳамарӯза ман коре ки мекунам ки барои ҳами шумо выгодно бошад. Любой условия барои шумо меразам. Бародари азиз, ман ҳамқа кӯшиш кардам то ҳозир ки мақсад ҳами ягон пеши худам ягон хеле аппаратура бихарам, вале натонистам. ҳами аппаратура ки ман ҳисоб ҳасабшон кардам, худо дурӯғу накунад, ана где-то 4 миллион зиёд шуда. Ба худо қасам, ин бо ҳамин беуша. Касе ки билет мемонам 2000 дона билет мемонам, касе ки билет мехараем ман. Барои стоматология инам одамои харидагӣ меоянд, тавобатош бепул мешаванд. Ин стоматологияш бепул мекунам. Ман зур меояд, чикоре мекунам, намекунам. Барои ҳамин одамои харидагӣ бепул мешаванд. Дандонша мекунам, пломба мекунам, чикоре мекунам, бепул мешаванд. Барои ҳамин одамои харидагӣ. Мақсад ин ҳамин ина ба ҷои калон ҳамо муддати хеле кушодагим, вале рост гап зурум нарасида. Ҳай дастгир кунед. Вақте ки худат мехарем билета, баъд 1 сол, 1 сол пулда бо обратно возврат мегардонам. Возврат мегардонам 2000 дона билет, 2000 рубли. Як дона билет 2000 рубл. Харидорӣ кунед, мисол одамое ки пеш харидорӣ кардагӣ будан, мақсад барои 5000 дона гуфтагӣ будем. Вора мақсад мисол вора хуш ҳастанд. این برای ما توبهش به پول اینا بیومد نشون که مثلا از سه به پولی مونا بوار میکنی نمیکنی خیلی چیزا مکرونه یعنی رو خریدیم سو نتونستیم سو کشی نتونستیم مثلا کشی برای اپراسیونی برای دیگر چیزا روسیه این خیلی چیزا نشون غیجان کمتر شدیدن توضیحش کردن نکنه برای اپراسیونی برای دیگر چیزا مودا پول در کنه روسیه اپراسیونی در کنه وقت стоматология бисёр бародаром муроҷиат мекунад, аз сабаби бепулимо ростикам натонистам. ҳамқа ҷон ишҷо кардастам, ҳай ёрдам кунед бародаро. Шумо ҳамқа мегӯед мо дастгирӣ мекунем, дастгирӣ мекунем, як бор ёрдам кунем. Ин ҳама барои шумо условияра мондастам. 2000 дона 2000 рубл қати билет мехаред, меоед дандонтон меканам, пломбаш мекунам, бепул мекунам зато. ҳама кор мекунам ки условия дата бепул бошад барои одамои харидагӣ. ҳай боло мерем камта стопчика бо боло нишон медем. ина бародари азиз, помещение мо каломе, мақсад вақте касал мешад мебиёд пеши ман, нигоҳ кун. Вақте касал мешад пеши ман мебиёд, тавбат ҳамин одамои харидагӣ барои стоматология барои ин вай тавбатша бепул мекунам. Зур мебиём, ман медонам бисёр хароҷоти зиёд дорам, лекин дигар ба намекунам, ба ки надеста кунам. Ман фикр мекардам бачаи бародаро дастгир мекардам. Ҳам билето ки мақсад барои конкурс ма харидорӣ мекунем, як бор моро харидорӣ кунем, биё тавбатот бепул аст. Хай помещение мо калон аст. Иншолло ки агар дастгир кунем, ман иншолло тавбатот шумо бепул мекунам. Ман гарантия медам, одамо ки харидорӣ кардагӣ ҳастем, номотон навистагӣ ҳастанд. Мисол бисёр харидагӣ нестанд, кам аст. Дафтарча отдельно мондагӣ. Ҳамин збора мемонам 2000 рубли баъд карта бо номи худам гадои берӯз авҷои мебояд 2000 дона 2000 билет 2000 рубл харидорӣ кардем, вале тавбатот бепул аст. Ба ҳамин як 2000 то метавонӣ ки тавбатот бепул кунӣ. Ман ба худо қасам худам, қасам ба худо ягона мехоҳам ки тавбатот бепул мешавад. Барои қара мегӯям ки бародаро билеторо харидор кунед, ҳеҷ гап надорад. ҳамин муддати як 5-6 моҳ мешавад ки ҳамин ҳама кушодагӣ ҳастам, зур нарасида. ҳай кӯшиш кардаастам ки мақсад як аппарат бихарем, ба як ҳолзод навай ҳамин аппарата ки барои хатнасӯх кардан гирифтагӣ будем, ки ҳавай рассолша гирифтагӣ. Бародаро дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, иншолло ки барои шумо беҳтарин условия мондаастам. Худо нигаҳбон бошад, танҳисият хонон бошад. Ба 2000 то тавбатот бепул мешавад. Алло нигаҳбон бошад.